салом бинандагони сомонаи оилати ҷ. Айни ҳол мо дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон қарор дорем. Имрӯз бо яке аз иштирокчии фаъол ва ғолиби озмуни Килки Сабз суҳбат дорем. Банда Норова Рухшона ҳастам, толибилми синфи ҳафтуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 34 шаҳри Панҷакент мебошам. мо медонем ки шумо худатон мустақилона шеър менависед. барои бинандагони мо мегуфтед ки аз кай боз шумо ҳис кардед ки шавқдои ба навиштани шеър доред? шумо аз кай боз шеър менависед? Ман ҳанӯз вақте ки дар синфи аввал мехондам, шавқам ба эҷоди шеър бештар гардид, зеро вақте ки ман шеърҳои дигар шоиронро мехондам, қироат мекардам, бо худ фикр кардам ки чаро ман ҳам натавонам шеър эҷод кунаму дигарҳо ҳам мисли ман онҳоро аз бар намуда дар озмунҳо онҳоро қироат намоянд. шумо гуфтед ки шеъри шоирон, махсус кадом шеъри шоирон шуморо ба ҳамон оварда расонд ки шумо шавқ пайдо кардед дар оид ба шеър навиштан? ҳанӯз ки дар синфи аввал мехондам, хурд будам, шеърҳои бачагонаро дӯст медоштам, махсусан аз эҷодиёти Гулчеҳра Сулаймонӣ, Мирсаид Миршакар, Убайд Раҷаб. Ва вақте ки калонтар шудам ва ба мафҳуми шеър аниқтар дақиқ мефаҳмидаги маънояшро шудам ва ман бисёр ҳам шеърҳои устод Фарзона ва Лоиқ Шералӣ писанд омаданд. кадом шеъри Фарзона бештар ба шумо писанд омад? шеъри Гули Мино. метавонед ки 4 мисраашро қироат кунед барои бинандагони мо? албатта. рафтем Гули Мино, рафтем ба гулшанҳо, бар хотири ман овар шодии шукуфтанҳо, бо духтари афсона дар боғи Ирам будам, дар маҳфили райҳонҳо, дар масҷиди сафсанҳо. офарин рухшонаҷон, хеле хуб қироат кардед. рухшонаҷон, мегуфтед ки дар ҳамон аввалин бор ки шумо қалам ба даст гирифтед, хостед ки шеър нависед, устоди шумо кӣ буданд? Кӣ мусоидат намуд ки шумо шеър нависед? устоди ман айни замон Саид Юнусиён мебошанд ва аввалин шеъре ки ман эҷод намудам, қалам ба даст гирифта шеър эҷод намудам, дар васфи бобоям Норов Нурмуҳаммад Темирович буд ки он кас маро бисёр дастгирӣ мекунанд ва он кас маро бо устод Саид Юнусиён шинос карданду маро дар назди он кас ба шогирдӣ мондам. хеле хуб. шумо дар чанд солагӣ аввалин шеъратонро дар васфи бобоятон эҷод кардед? дар синни 7 солагиам. шумо метавонед ки якчанд мисраи ҳамон шеъратонро қироат кунед? ассаломи бобоҷон, муборак зод рӯзатон, ҳастед доим меҳрубон, баҳри мо наберагон, бобоҷони ғамгусор, хушчақчақу хушгуфтор, чун шамси оламоро меҳтобед бар сари мо. шумо ҳастед омӯзгор, пешбарандаи рӯзгор, имрӯз зод рӯзи шумо, рӯзи фирӯзи шумо, муборак рӯзи мавлуд, бошед ҳамеша хушнуд. рухшонаҷон, мегуфтед ки шумо ҳамин аз синни 7 солагӣ шеър менависед, айни ҳол шумо дар синфи 7 таҳсил мекунед. шумо дар чанд озмун иштирок кардед, ғалаба ба даст овардед? озмуни беҳтарин шеъри бачагона дар рӯзномаи Ҷумҳурият, озмуни Килки Сабз дар рӯзномаи Тоҷикистон, озмуни Фурӯғи Субҳи Доноӣ, озмуни Китобхони беҳтарини сол ва инчунин озмуни Библиомарафон ва ғайра озмунҳо. хеле хуб. вақте ки шумо дар ҳамин озмунҳо ғолиб омадед, чӣ тӯҳфаҳо ба шумо ҳадия намуданд? албатта тӯҳфаҳо зиёд буданд, вале ман барои ба даст овардани ғолибияту тӯҳфа иштирок накарда будам, барои баланд бардоштани савияи дониши худ. ба ҷуз фанни забон ва адабиёт дар мактаб боз ба кадом фанҳо бештар завқу рағбат доред? ҳамаи фанҳо ба ман писанд ҳастанд. дар ҳамаи онҳо иштирок мекунам фаъолона ва ҳамаашонро дӯст медорам. барои он ман айни замон гуфтам ки дар олимпиадаи забон ва адабиёт иштирок мекунам ки худ шеър эҷод мекунам ва осонтар меояд вақте ки дар
олимпиадаи забон ва адабиёт иштирок мекунам. Шавқам ки ба шеърнависӣ ҳаст. Дар бораи шоирону нависандагон маълумоти кофӣ низ дорам. Аз ҳамин сабаб дар олимпиадаи забон ва адабиёт иштирок кардам. аз суханони шумо маълум мешавад ки рухшонаҷон шумо дар оянда шоира шуданиед ё ин ки шумо ягон пешаи дигар дар назар доред? бале, дар оянда шоира шуданӣ ҳастам, вале дар донишгоҳҳо хондан бошад, мехоҳам тахассуси филологиро филолог шавам, яъне забоншинос шавам ва ҳам шоирӣ кунаму ҳам дар ҷодаи филологӣ пешрафт намоям. рухшонаҷон, шумо гуфтед ки ман шеъри бисёр менависам, бале? шумо дар бораи тоҷикистон, дар бораи шахсони мондагор, дар бораи чеҳраҳои шинохтаи тоҷикистон ягон шеър эҷод кардаед? албатта, дар васфи пешвои миллатамон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шеъре эҷод намудаам, ки мехоҳам ки айни замон онро қироат намоям. хеле хуб мешуд. бо 100 000 сабурӣ, нотарсиву ҷасурӣ, то баҳри Тоҷикистон заҳмат кашиди шоён, пешвои олиҷаноб, заруре ба мо чун об, то доноеву оқил, нуро чароғи манзил. мардуми Тоҷикистон ғамгин буданду гирён, ҷангро хотима додӣ, оварди сулҳу шодӣ, сулҳ омад ҳамватанон, шодӣ кунед бепоён. албатта ин эҷоди шумо, ин қироати шумо шоистаи кафкубист. рухшонаҷон, шумо гуфтед ки мисол шумо шеър ба бештар рағбат доред. боз дар вақти бекориятон ба ҷуз шеър навиштан, боз ба кадом кор рағбат доред, майл доред? ман ғайр аз шеър эҷод намудан, боз дар вақтҳои холигӣ ба хондани китобҳо низ машғул мешавам ва китобҳои зиёд хондам, ки то имрӯз шумораи онҳо ба 300 адад мерасанд ва вақте ки аз тарафи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ эълон гардид, қарор додам, ки дар ин озмун ширкат варзам ва ғолиби даври шаҳрӣ ва вилоятии он гаштам. ман боз ғайр аз шеърнависӣ, боз ба латифаву афсонанависӣ шавқ дорам, яъне на танҳо дар ҷодаи назм, балки дар ҷодаи наср низ фаъолият мекунам ва айни замон мехостам, ки як 4 мисраъ шеъри дар васфи модарам эҷод намудам ва як латифаи эҷод намудаи худро баҳратон қироат намоям. бошад, мо хурсанд. офтоби нурборам модарам, эйни шоти рӯзгорам модарам, мушфиқу ҳамсоябоне бар сарам, роҳпо чашминтизорам модарам, кӯни лутфу хони икромам туи, хайрхоҳу хайрборам модарам, дӯст медорам туро мисли ватан, аз ту бошад ифтихорам модарам, рост гуфтанро зи ту омӯхтам, ростгӯву росткорам модарам. латифаамро мегуфтам. писарбачае ба боғи боғбоне мераваду рафт, хост каме себ хӯрад. дид ки боғбон дар боғаш нест, фурсатро ғанимат дониста ба болои дарахти себаш мебарояд. ҳамин ки як дона себро аз дарахт канда буд, боғбон расида меояду ба писарча мегӯяд: ҳой тирмизак, дар болои дарахти себи ман чӣ кор карда истодаӣ? Писарча ҷавоб медиҳад: ҳамин себ аз дарахтатон афтида буд, ҳаминро часпу ман гуфтам. хеле хуб, хеле хандаовар аст. албатта рухшонҷон, дар оилаи шумо ба ҷуз худат боз хоҳарча, додарча ё апа, ака ягон кас ба ҳамин шеърнависӣ рағбат доранд? албатта, бародарам Рӯдакӣ
ном дорад, дар рӯзи зодрӯзи Аби Абдуллоҳ Рӯдакӣ ба дунё омадааст. Аз ҳамин сабаб номашро Рӯдакӣ гузоштаанд. Вай ҳам низ китоб мехонад, дар чандин озмунҳо иштирок кардааст, аз ҷумла озмуни фурӯғи субҳи доноӣ. Боз ӯ шеър низ эҷод мекунад. یعنی او هم میخواد که مثل ابو عبدالله رودکی یک شخصی برجسته شود. رخشانه جان، ما امیدواریم که شما هم در آینده مثل فرزانه، مثل دیگر شاعرانی که هنوز هم نام تاجیکان را پاس می‌دارند، معرفیگری تاجیکان هستند، شما هم آینده تاجیکستان هستید و معرفیگری تاجیکستان میشوید. برای شما بردباری‌های بی‌نظیر را آرزومندیم. تشکر برای اشتراکتان در برنامه ما.